Ба соҳибкорону тоҷирон ва шахсони хайрхоҳу ҳимматбаланд ташаккур гуфтану миннатдорӣ баён намудани асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, агар аз як ҷониб далели шахсияти бузургу симои ҷаҳонӣ ва сиёсатмадори нотакрор буданашон бошад, аз ҷониби дигар нишон медиҳад, ки ин қабил ватандӯстони асил дар пешрафту ободии диёр саҳми шоиста мегузоранд ва амалҳои хайру савобашон аз мадди назари давлату ҳукумат, шахсан пешвои муаззами миллат дур нест. Имрӯз мо дар бораи марде сухан хоҳем гуфт, ки бо фарзандонаш дар ободии зодгоҳ ва ташкили ҷойҳои корӣ саҳми босазо гузоштааст. Юсуфов Мурод 23 сентябри соли 1960 дар деҳаи Пушти Қурғони ҷамоати деҳоти Моғиёни шаҳри Панҷакент чашм ба олами ҳастӣ боз намудааст. Зиндагӣ дар оҳул ва табиати зебову сеҳрангези диёраш ӯро ба техникуми геологии ҷустуҷӯии шаҳри Душанбе раҳнамо кард. Дар ин ҳангом Муродро барои адои хизмати модар ватан даъват намуданд. Баъд аз адои хизмат соли 1984 техникумро бо ихтисоси топограф хатм намуд. Ӯ ҳаёти босамари худро аз собиқ колхози «Коммунизм» оғоз бахшид. Пас дар соҳаи геология тӯли як сол заҳмат кашид. Баъд ба Ҷумҳурии Ӯзбекистон дар Қизилқум дар соҳаи геология кору фаъолият намуд. Сипас тӯли 10 сол дар колонияи сайёри механиконидашудаи 279 дар вазифаҳои гуногун аз коргари оддӣ сар карда то сардори минтақа баромада фаъолияти софдилонаву содиқона дошт. Номбурда пас аз ин ба соҳибкорӣ машғул гардид. Соли 2006 дар ҷамоати деҳоти Моғиён, ки аз маркази шаҳр 50 километр дур аст, филиали бонки Эсхата ва фурӯши чиптаҳои ҳавопаймоиро ташкил намудааст. Мурод Юсупов аз соли 2011 то 2017 дар соҳаи заминсозӣ фаъолият кардааст. Аввал ҳамчун мутахассиси корхонаи давлатии фаръии Кӯҳсор дар кумитаи замини шаҳри Панҷакент ҳамчун мутахассис кору фаъолияташро давом медиҳад. Сипас солҳои 2014 2017 ҳамчун сардори ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди «Геозамин» кор кардааст. Ман ҳамроҳи Собирҷон, истиқоматкунандаи деҳаи Пуштакӯҳи ҷамоати деҳоти Моғиён, мо бо ҳамроҳӣ Ҳоҷи Мурод ҷавониамо қариб ки дар як ҷо гузаштагӣ. Ҳоҷи Мурод як инсони хоксор, як инсони зиндадил, як инсоне, ки ҳамин барои ҷамъият, барои диёр доим дилашон месӯхтагӣ инсон. Ҳоҷи Мурод дар як оилае, ки як оилаи намунавии ҷамоати Моғиён ба дунё омадагӣ. Падарашон, бародарошон барои ҷамъият, барои мардуми Моғиён бисёр хизмат кардагӣ. Дар солҳои собиқ Шӯравӣ падарашон ва бародарашон дар собиқ колхози «Коммунизм» дар вазифаҳои бисёр кор карда, барои ободии диёр бисёр хизмат кардагӣ. Ҳоҷи Мурод барои ободии ҷамоати деҳоти Моғиён, барои ободии тамоми Тоҷикистони азиза мо имрӯзҳо хизмат кардистанд. Мо ифтихор дорем, ки Ҳоҷи Мурод ҳамдеҳаи мо мебошанд ва барои ободии деҳаи мо бо фарзандонашон бисёр ҳиссаи баланд гузарондагӣ ва ҳоло ҳам гузаронда истодаанд. Бояд ёдрас шавам, ки Ҳоҷи Мурод фарзандҳои накӯном, фарзандҳои нек барои ҷамъият ҳидоят кардагӣ. Се фарзанди писаришон ҳоло дар тамоми минтақаҳои Тоҷикистон барои мардум хизмат карда истодаанд. Инчунин бо сардории худи Ҳоҷи Муродам ҳоло ҳам дар шаҳри Панҷакент як гармхонаи намунавӣ бунёд намуданд, хонаҳои баландошёна бунёд намуда истодаанд. Барои мунфаршкунии деҳаи мо бисёр саҳмгузорӣ карданд, барои ободие, ки дар деҳаи мо шуда истодааст, бисёр хизмат карда истодаанд. Мо ифтихор дорем, ки чунин фардҳо дар ҷамоати мо ба дунё омадагӣ. Бо орзу дорем, ки пеш аз ҳама Худо умри Ҳоҷи Мурода Худо дароз кунад, боз барои ҷамъият, барои ободии Тоҷикистони азиза мо хизматҳо кунанд. Бояд ёдрас шавам, ки мо мардуми ҷамоати Моғиён ҳамеша ифтихор мекунем, ки ҳамин ҳамдиёри мо барои ободии диёри мо хизмат карда истоданд. Ман ҳамчун як сокини ҷамоати деҳоти Моғиён Аз Ҳоҷи Мурод барои тарбия кардани чунин фарзандҳои накӯном миннатдор мебошам. Инчунин орзу дорам, ки боз барои ободии диёр ва Тоҷикистони азизи мо Ҳоҷи Мурод бо фарзандонашон хизмат мекунам. Ман миннатдории мардума ба оилаи Ҳоҷи Мурод мерасонам бо чунин фарзандҳои накӯном тарбия карданашон. Соли 2018 ширкати сохтмонии Васли Моғиёнро таъсис дод, ки он оиди корҳои сохтмонист. Ҳамчун муассис дар ин коргоҳ фаъолият намуд ва то имрӯз фаъолияти самаранок менамояд. Мурод Юсуфро аз давраи ҳанӯз аз солҳои мактабхонӣ мешиносам. Солҳое ки байни мактабҳо мусобиқаи волейболбозӣ умуман спорт мешуд, мо якдигарро шинос гирифта будем. Баъдан солҳои баъдӣ ман Акомурод дар вақте ки дар колонияи сайёри механикии рақами 279 қариб тӯли 10 сол фаъолият намудам ва он кас ҳамкорӣ намуда дар як ҷо кор мекардем. Он касро ман ҳамчун як шахси кордон, тавоно, ҳамчун инсон, инсони хоксор, барои он кас кӯдаки 7 рӯза ё марди 7 сола як хел муносибат дорад. Сипас он кас ба дигар корҳо машғул шуданд. Баъди 10 соли корӣ, ки дар колонияи механикии 279 кор мекунанд, баъдан солҳои 2008 буд ё 2010 ба корхонаи давлатии Кӯҳсор ба ҳайси мутахассис ба кор омадам, ки ман он ҷо сардори шӯъбаи заминсозиро ба ӯҳда доштам. Он кас ҳамчун заминсоз фаъолият намуда, корҳое ки ба ӯҳдаи он кас гузошта мешуд, сари вақт дар муҳлатҳое ки муайян карда шудагӣ, аризаҳои шаҳрвандонро гирифта, дар маҳал ҳаллу фасл намуда, ҳуҷҷатдорӣ намуда, ба мардум тартибе ки чӣ хел талабот мекунад, талабот буд, парвандаҳои заминсозиро омода менамуданд. Баъд аз барҳам хӯрдани дигар шудани шакли корхонаи давлатии фаръии Кӯҳсор ба корхонаи давлатии ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул дар шаҳри Панҷакент, он кас ба дигар вазифа, ба вазифаи баландтар рафта, он кас сардории шӯъбаи ҷамъияти шаклиш масъули маҳдуди гиёҳзаминро ба ӯҳда доштанд, ки муддати як чанд сол дар ҳамон корхона кор карда, якҷоя кор кардем. Ва баъдан он кас вақте ки ин корхона ҳам низ фаъолияташ ба охир расид, айни замон ҳамчун соҳибкор фаъолият намуда, чӣ хеле ки ба ҳама маълум ҳаст, дар даромадгоҳи шаҳри Панҷакент як гармхонаи замонавиро сохта ба истифода доданд. Бисёр шахси хуб ҳастанд. Мурод Юсупов бо ҳамкории фарзандонаш дар шаҳри Панҷакент ду то гармхона сохтаанд: дар мавзеи Қавола 1 гектар ва дар ҷамоати деҳоти Моғиён 0,5 га мебошад. Ин ҷо помидор, бодиринг, қулфинай, болгорӣ ва дигар зироатҳо кишт мегардад. Падарам овул мешиштам, мо овул ба кити падарам хизмат мекардем дар кӯҳ. Аз ҳамонҷо меҳри ман дар замин буд. Хай, насиб будааст, мактаб ино тамом кардем, хондем, Душанбе гаштем, аз 6 сол хизмат кардем, омадем. Баъд ин колхозу совхозо барҳам хӯрд, кооперативи истеҳсолӣ шуду хоҷагиҳои инфиродӣ пайдо шуд. Ман ки ҳамон чизро меҳр доштам, ман хоҷагии деҳқонӣ кушодам. Худама чор нафар кити, оилаем кити, фарзандом кити вай кушодем. Хоҷагии кооперативи, номаш Ҷомӣ, ҳамонро кушодем. Баъд як 30 сотих замини корими обӣ дорад, дигараш заминои лалми, кӯҳ, адирон, кӯҳоба. Ман бисёр меҳрам ки деҳавай буд. Аз ҷои зисти мо ҳамон мавзеъ 6 километр дур, 6 километр дур. Ман ҳамонҷо пиёда рафтам, омадам ҳар рӯз як бор. Хай, худо шукр, ин таърифаш не. Ҳамон замини ман ҳамин хел кардам, ки ҳозир касе ки аз дари ҳамон замини ман дарод, гулгул шукуфон маҳсулот мегирам, ниҳол шинондам, мева метиҳад. Хулоса, ҳамин хоҷагиам ҳамон кити медоштам. Мисол, картошка, сабзи, пиёз, дигар дигараш ҳамаҷо бо карда, ҳамин хоҷагиам мо медоштем. Мо мисол бозор харид намекардем, ҳамон чизҳое мо истифода мекардем. Мақсад Моғон ва ҷамоати Моғон ва замин саҳмаш ниҳоят кам. Замини коруму оби ҳами 6 сотик мерасад ва 6 сотик ки мо оила қаноатбахш карда бозор баровардан наметавонем. Но ҳамун хоҷагӣ медоштем, ҳакити ҳамун зиндагӣ карда, ҳамун хоҷагӣ мо аз ҳисоби аз бозор намехаридем, танқисӣ намекашидем, тамоми маҳсулоти кишоварзӣ унҷо буд. Бо вуҷуди ҳамонам ҳамун корро бо дигар корҳо баромада ман имрӯз ташкил карда ҷамъият кушодем бо фарзандому, бо маслиҳати оиламо ҷамъият кушода, хоҷагии деҳқони алоҳида мондем, бо ҷамъият кушодем оиди сохтумон, ба ин ки бо сохтумон ва сабаби он ки ман дар калони сайро мехарам шуд 279 тарор шаҳри Согдан ман як 10 сол фаъолияти кориам аст. Аз коргари оддӣ сар карда то начальник участка бурондем, дигар вазифаҳошам кор кардем. Ҳамон баъд хулоса мондем ки ман ҳамин сохтумон меҳрам пайдо шуд, сохтумон меҳр монда, баъд ҷдм кушодем. То имрӯз ҷдм мо фаъолият карда истодааст. Ҳозир камаш дар ҳудуди ҳамин ҷумҳурии мо камаш 140 та 130 та коргар дорем, маоши хуб таъмин кардасем. Аз вай посбон сар карда то мисол хишчину, мисол лойкуну дигараша мо ойликҳои хуб додасем. Вале то ҳамин ягонта коргари мо баромада шикоят накардааст ки мо ойлики мо кам ё маблағи мо нагирифтем ё фалону беҳмадон. Ҳамеша мо қаноатбахш мардум ки кор карда достем. Ҳамон вақта мардум 130 140 кас дар дасти мо нигоҳ менад, хулоса барои зиндагиш гузарондан ҳамона мо қаноатбахш карда гаштем. Диловар Лоиқзода, корманди стансияи таҷрибавии шаҳри Панҷакент. Солиёни зиёд аст ки ман Юсупов Ҳоҷимуродро мешиносам ва аз таҷрибаи чандинсолаи ин кас огоҳ ҳам ҳастам. Дар кадом ҷодае ки фаъолият дошта бошанд, дар шаҳри Панҷакент Ҳоҷи Юсупов ҳамеша муваффақ ва дастболо буданд. Чӣ дар соҳаи кумитаи замин, чӣ дар ҷамоати Моғиён кор карданашон, дар ҳамаи соҳаҳо ҳамеша фаъол ва муваффақ буданд. Ва бибинед ки имсол бо тақдири мо бо ҳам пайваст ва имсолҳо тақрибан як сол ҳаст ки мо бо ҳам кор мекунем ва дар ҷодаи парвариши зироатҳо дар гармхона ман ҳамчун мутахассис дар ширкати эшон фаъолият дорам ва аз пурмеҳнатишон, чашми кордонишон ва ҳамеша кӯшо ва ҳамеша дар ҷидду ҷадал буданашон ман қоил ҳастам, зеро ки кадом коре ки ба даст гиранд ҳамеша ба сомон мерасонанд ва ҳамеша пайгири ҳамун корашон ҳастанд. Ва бибинед ки имрӯз дар ширкати имрӯз ки мо дар ширкати Моғиён Агро қарор дорем, чӣ гуна як гармхонаи замонавӣ, чӣ гуна як гармхонае ки ҳамтояш дар ҳатто дар вилоят нест бунёд карданд. Ҳамаи ин меҳнати рӯзмарраи Ҳоҷи Мурод мебошад, зеро ки бекӯшишу заҳмати ин кас дар ин як замини бекорхобидае ки як гармхонаи хеле ҳам фарсуда дошт, ин гармхонаи замонавӣ бунёд намешуд. Ва бо технологияи навин, бо технологияи инноватсионӣ ин гармхонаро бунёд кардан ҳам на ҳар кас метавонист. Ҳарчанд ки маблағи хеле калон дар ин ҷо сарф шуд, нотарсона қадами бебокона дар ин ҷода ниҳоданд ва аз суханрониҳои пешвои муаззами миллат илҳом гирифта дар ҷодаи пешравии ҷомеа қадамҳои нав гузоштанд ва ҳам обрӯи на ин ки худашон, балки обрӯи як ноҳияи калони Панҷакент ҳам ҳаст. Ин гармхона ягона ва беҳамто ҳам чӣ тавре ки гуфтем мебошад. Дар дигар фаъолият инчунин дар соҳаи сохтумон ҳам Ҳоҷи Юсупов хеле муваффақ ҳастанд. Дар ободкории шаҳр, дар ободкории ҷамоати Моғиён, дар тамоми гӯшаи канори Панҷакент дастони ободкори ин кас асари худашро гузоштааст. Ва ҳатто шахсан ба ман ҳам хеле шахси азиз ҳастанд, зеро ки дар баргузорӣ ва ҷобаҷогузории пайкари устод Лоиқ дар Мазори Шариф дар деҳаи зодгоҳи устод маҳз дастони пурэъҷози Ҳоҷи Юсупов буд ки ин муҷассамае ки аз шаҳри Панҷакент кӯчонда ба деҳаи Мазор бурдем ва дар он ҷо бунёд ёфт ва дубора поягузорӣ кардан маҳз меҳнати пурмашаққати ҳоҷӣ буд. Ва инчунин атрофи ободкорӣ, инчунин ободкории осорхонаи худи устод Лоиқи хонумузеяшон ки дар ҳамон деҳа ҷойгир ҳаст, дастони пурэъҷози ин кас асари худашро гузоштааст. Ва ман шахсан ва ҳамчун аз номи оиламон ба ин оилаи Юсуповҳо ҳамеша миннатдор ҳастам, зеро ки дар куҷое ки набошанд, чӣ фарзандонашон ва чӣ худи ҳоҷӣ ҳамеша дар пайи ободу бунёдкорӣ ҳастанд. Ва чӣ тавр инҷо зикр кардам, муҷассамаи устод Лоиқ дар мазор маҳз бо кӯшиши ғайрати эшон поягузорӣ шуд. Ва дар оянда низ медонам, ки ҳоҷӣ дар пайи боз ҳам вусъат додану ривоҷ равнақ додани корҳои худашон ҳастанд ва умедвор ҳастем, ки ҳоҷӣ умри зиёде бинанд, бо баракат ёбанд. Инчунин бана дар наздикӣ як хушхабари дигареам ҳам расид, ки дар озмуни вилоятӣ оилаи аз ҳама беҳтаринро ин унвонро ноил гаштанд ва ин ҳам яке аз қадрдонии раиси вилоят мебошад. Ва 2 рӯз пеш аз ин ташрифи мубораки раиси вилоят низ дар ин гармхона буд, ки яке боз ҳам шоҳидии таваҷҷӯҳи хосаи ҳатто раиси вилоятро ба ин ободкории ҳоҷӣ шаҳодат медиҳад. Ва умедвор ҳастем, ки ҳоҷӣ умри дароз бинанд, муваффақ бошанд ва ҳамеша мо мутахассисон дар паҳлӯяшон ҳастем ва кӯшиш мекунем, ки дастгирона бо ҳам якҷоя, бо рафоқату бо иттифоқӣ диёрамонро обод кунем, дар пайи ободӣ ва зебогии кишварамон бошем. Ва аз фаъолияти рӯзмарраи ҳоҷи Юсупов ман илҳом мегирам, мебинам, ки бо синни баланди солашон расида бошанд ҳам, лекин дилашон ҷавон аст ва дар пайи ҳамеша як навигарӣ, як дар ҷодаи инноватсия ҳам, чӣ дар соҳаи кишоварзӣ, чӣ дар соҳаи сохтмон, ҳамеша пешқадаму муваффақ ҳастанд. Ман Мирсоева Дилором, муддати 3 моҳ аст, ки дар ҳамин корхона кор мекунам. Чӣ хел ки ба ҳамагон маълум аст, аз тарафи соҳибкор Мурод Юнусов ҳамин корхона ташкил шудааст. Мо хеле хурсандем, ки дар ин ҷо занҳо низ кор мекунанд. Инчунин мо ҳамагӣ 15 нафар коргар дар ин ҷо кор мекунем ва миннатдории худро аввал ба ҳамин кас расонданӣ ҳастем. Мо бо маоши хуб таъмин ҳастем ва инчунин ду вақт хӯроки гарм медиҳам барои коргарон. Ба ин кас ташаккури худро расонданӣ ҳастам. Ин кас як инсоне мебошанд, ки хоксор ҳастанд, ҳамчун як марди бузург, марди хоксор ҳастанд ва коргарон меҳрубонона рафтор мекунанд. Ва мо ба ин кас миннатдории худро расонданӣ ҳастем, ки чун чанд нафар занҳои хонашин ба ин ҷо кор мекунанд. Ба қаҳрамони барнома перомуни оилаву оиладорӣ суол дода, чунин посух гирифтем. Ман соли 1984 дар ҳамин ҳавлӣ, дар ҳамин кулбачии танги бобоӣ оила барпо намудам. Бо ҳамин оилам, Муҳаббат Ризоева, тӯли 42 сол мешавад, ки мо ба сар бурда истодаем. Худову шукр, аз зиндагӣ розием. Фарзандҳои нағз тарбия кардем. Хай, камбудиҳошон бошад, ага аз ҷамъият бахшиш мепурсем. Худову шукр, зиндагӣ пеш бурда истодаем. Фарзандҳое, ки имрӯз мо калон кардем, бо як бор шукр мегӯм, ки ҳамашон бо маълумоти олӣ таъмин, бо ҷои истиқомат таъмин, бо кори ҷои доимӣ таъмин. Ҳамашон, худову шукр, ҷамъият ба хизмат кара, кӯмаки худашон расонда истодаанд. Миннатдор ман ҳамашон, раҳмат. Ҳавли бобои ман ҳамин, мо ҳаминҷо ба худ ноф мерехтиги, ҳаминҷо калон шудем, ҳаминҷо ба воя расидем. Ҳозир, худо шукр, Панҷакент ба ҷои манзили мо ҳаст, истиқомати мо дар Душанбеам ҳаст. Бачаҳо ҳама ҷо ба хизмат карда истодаанд. Мо мардуми шаҳру деҳоти Панҷакент ба пурра хизмат карда истодаем. Ӯ бо Ризоева Муҳаббат бо умеди орзуҳои зиёд тақдирашро пайваст. Арӯси нав ба хона гӯё хушбахтиву сафо овард. Муҳаббат ба ҳамаи аҳли оила бо эҳтиром муносибат мекард ва ҳамеша андармони озодагиву покиза нигоҳ доштани хона, парасториву ғамхории ҳамсар, хидмату эҳтироми хешовандони ҳамсараш буд. Манам хурсанд аз он ҳастам, ки бо ҳамин Мурод Юсупов хонадор шудагем. Мо ҳаёти хуш гузарондем. Бо худо ба шукр, соҳиби панҷ фарзанд. Дар ҳамин кулбаи бобоӣ зиндагӣ кардем, дар ҳамин ҷа калон кардем. Худо ба шукр, ҳамаша хонондем, оиладор кардем, хонадор, ҳамеш бачадор, бо ҷои манзил истиқоматӣ таъмин. Хаб, бо онҳо бо моно дастгирӣ мекунанд. Сад бор шукр мекунам. Аввала шукронаи пешвои муаззами миллат, ки Давлати мо тинҷу ором ҳаст. Фарзандои моям дар ҳамин Тоҷикистон хизмат карда истодаанд. Мо аз фарзандо, аз ҳамин марда ма сарфароз ҳастам. Байни мо муноқиша набуд, байни мо ҷанҷол набуд, ҳамдигарфаҳмӣ буд. Хай, зиндагӣ дия, ҳама хел зиндагӣ карда омадем. Пастию баландӣ ҳаёт ҳамеша аз сар гузарондем. Зиндагӣ бе пастӣ, бе баландӣ намешавад. Ҳамеша аз сар гузарондем. Мурод Юсупов ва Муҳаббат Ризоева зиндагии ширину гувороро дошта, 5 фарзандро дар муҳити хуби оилавӣ ба камол расондиданд. Далер Юсупов хатмкардаи Донишгоҳи аграрии Великий Новгороди Федератсияи Русия буда, айни замон роҳбари ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Васли Моғиён аст. Оиладор, соҳиби 2 фарзанд. Моҳонӣ Юсупова хонанишин, оиладор, соҳиби 4 фарзанд. Ҷамшед Юсупов хатмкардаи Донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров буда, айни ҳол дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Васли Моғиён ба ҳайси мудири минтақа кору фаъолият менамояд. Оиладор, соҳиби 3 фарзанд. Ҷомӣ Муродзода Донишгоҳи озоди Тоҷикистони шаҳри Панҷакентро хатм намудаву муовини мудири минтақавии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Васли Моғиён шуда фаъолият дорад. Оиладор, соҳиби 2 фарзанд. Ноила Юсупова ҳамчираи шавқат асту дар таваллудхонаи шаҳри Панҷакент фаъолият менамояд. Оиладор, соҳиби 2 фарзанд. Ин оиларо дар шаҳри Панҷакент ҳамчун оилаи намунавӣ бисёрҳо мешиносанд ва эҳтиром мекунанд. Ҳамаи фарзандони ин оила соҳибмаълумот, бо маданият буда, бо ҷойи корӣ таъминанду оиладор, соҳиби хонаву дари обод ҳастанд. Онҳо аз чунин падару модари меҳрубон доштанашон ифтихор менамоянд. Ман Юсупов Ҷамшед, фарзанди сеюмин мебошам. Ифтихор мекунам, ки фарзанди чунин инсони саховатпеша мебошам, ки дар ҷомеа дасти ёрии худро мерасонанд, саҳми худро бисёртар мегузоранд. Он насиҳатҳои бисёртар мекарданд. Ҳар боре ки мешитам, мефаҳмондам, мегуфтанд, ки бачаам, ҳамеша дар корҳои ҷамъиятӣ иштирок кун, ҳамеша дасти як, чӣ гӯям, камбизоату мисол бечора дастша гир, ҳамеша бо халқ ҳамроҳ бош. Хай, худоро шукр, мо то ин дам ҳаме майда майда кор карда, кор карда омадем бо насиҳатҳои падарам, ки то имрӯз ба ин натиҷаҳо расидем. Бо дуои падар дар оянда мехоҳам, ки ҳамин корҳое, ки падар карда истоданд, то имрӯза бо давом диҳем. Чӣ хел ки дар урфият мегӯянд: мероси падар хоҳӣ, касби падар омӯз. Мо ҳамун касби падарро пеша гирифтагием, ҳаракат мекунем, ки дар ҷамъият ҳамеша саҳмгузор бошем. То имрӯз ҳамин падар аку соҳибкор ки ҳастам, бо ҳамон соҳибкорият пеша гирифтагӣ ҳастем. Фақат бар ободонии шаҳру деҳот ҳамеша саҳмгузор ҳастем. Як хотирото дар ёд дорам, ки дар як хонаи ҳамун аввалин дар зодгоҳе ва хонае ки зиндагӣ мекардем, шаҳраки Соғдиён буд, мо ҳамроҳи оилавӣ, падар, модар, мисол, аку, ука, хоҳар, ҳама каса якҷо будему ҳама ҷо як чиз ҳамту дар ёд расонда буданд. Солҳое ки нав барои омӯхтани дониш ба донишгоҳ мерафтам, гуфта буданд, ки бачам, ҳамеша фақат сарата хам куну хон, донишро бисёртар гир, маълумотро бисёртар гир, ки дар оянда шумо дар кор мешавад. Ҳамин чиз ягон вақт фаромӯш намешавад. Ин якумин чиз буд. Дуюмин чизе буд, ки дар вақти донишҷӯӣ буд. Ман вақте ки донишҷӯ будам, хона ба иҷора гирифта зиндагӣ мекардему ва хобгоҳ барои мардҳо, писарҳо кам буду барои занҳо бисёртар буд. Мо писарҳо ва барои хобгоҳ не, фақат танҳо дар хонаҳои ва квартираҳо иҷора зиндагӣ мекардем. Ҳама ҷо омадагӣ будам назди ман барои, чӣ хел гӯям, як озмоиш, проверка мегӯям, якам хондани ману зиндагии ман як дида рафтам, ки ҳамон ҷоам гуфта будам, ки бачам, ман дар ту умед дорам, ки ту дониш хонию донишманд шавию як соҳиби касбу кори гуногун шавӣ. Мана имрӯз ҳамон чиз шуд. Мо соҳибкор бошем ҳам, дар муддати соҳибкориам мо ҳамеша бо фаъолиятҳои мисол гуногун даст ёрӣ мерасонем, кор мекунем, ҳамеша бо халқ ҳастем. Оре, маҳз меҳру муҳаббати пок дар ин хонавода саодати оилавиро таъмин намудааст. Мурод Юсупов бо афсӯс падару модараш Ҳасан Юсупов ва Мусбеҳа Муродоваро ёдоварӣ мекунад. Ҳар боре ба зодгоҳаш рафт, аввал ба оромгоҳи волидон ҳозир шуда, як каф дуо дар ҳаққашон мекунад. Мурод Юсупов ва ҳамсараш Муҳаббат Ризоеваро муяссар гашт, ки ба ҳаҷҷи фарзӣ ба зиёрати хонаи Худо рафтанд. Дар ин ҳангом фарзандони ӯ 3 километр роҳи деҳаи Пушти Қурғонро мунфарш карданд. Ҳоҷи Мурод аз саҳми фарзандони худ дар шукуфоиву ободии диёр сарфароз аст. Ифтихор аз он менамояд, ки фарзандони содиқу вафодораш номвару номбардори бобою падари меҳрубонашон ҳастанд. Ман якта хоҳиш дорам, ки ҳамин соҳибкорое, ки ҳозир ҳамин корокти машғул, мисол сохтумоми, дигару дигараш, мисоли кишоварзӣ ё дигар соҳае, ки кор кардасан, соҳибкоро ҳастанд, ҳамино ҳамин хел корро ба даст зананд, ки ҳамин ҷамъият ба фоидааш расад. Мисоли яктиш ман ҳамин гармхоне, ки мо сохтем, дар Панҷакент набуд. Ҳамин ҳама гуфтанд, ки ин намешавад, карам намешавад, ин воима, ин хел тудасуда. Мо ҳамина кардем, леки ҳамин шуд. Мо ҳамин меваи тарзи ман якум сол мана бо худотон нақсар медонтон, якум сол ки ман чишмам ки дидостам, ки бозори Панҷакент дар фасли зимистон бо меваи тару тоза таъмин. Ин мумкин ки ҳамин дастгирии моҳон шуд, мумкин дастгирии дигар соҳаҳоям ҳаст, ки мисол ҳамин моҳона дастгирӣ каросам. Ман аз соҳибкорҳо хоҳишам ҳамин, ки якта не, ҳамин гармхона дар ноҳияи Панҷакент камаш чорта панҷа шавад, чорта панҷа шавад. Бо он вақт ҳуқуқ пайдо монем, ки ҳамин меваи тару тозаи мо дигар ноҳияҳо бубарорем, дигар ҷумҳуриҳо бубарорем. Оянда, мисол, агар мо ҳозир 1 гектар, 10 гектар кунем, мо бояд вагон кити ҷумҳуриҳои, мисол, Ӯзбекистону Қазоқистону, мисол, Россияю дигар ҷо мо экспорт карда, ҳамина ояндаи ҳам зиндагии худамон, ҳам зиндагии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳамин ҳисоб пеш мерад. Кишоварзии мо бояд чизаш баланд мешавад. Қаҳрамони мо шукрона дошт, ки ба шарофати сиёсати хирадмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва соҳибистиқлолии ватанамон ба чунин рӯзҳои нек расид. Соли 2023 ҳамо ҳар рӯз ба вои шабакаҳо мебинем, ки ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳар рӯз таъкид мекунанд, ки диёро мо обод кунем. Мо ҳамин чизҳои асос кард иқдом гирифтем. Як рӯз писарчаам ки додо, ман шуморо ҳаҷ мефирсонам. Ман ҳамин чиза манъ кардам. Ман гуфтам: «Не, бародар, ҳол намешавад». Хай, гуфт, набошад, ман кӯчаҳои асфалт мекунам. Ман гуфтам: «Инаш мумкин». Баъд ҳамин бачаҳо ташкил карда, ҳамин моғам 3 километр асфалт кардам. Писарчи худам асфалт кардам, асфалта сар кардам, гавзанон кардам. Мисол, ташкилотое ки ҳамин корро мекунад, ҳамина ташкил кардам. Баъд мана гуфтанд, ки мо шумо ҳаҷ мефирсонем, эр шумо вай мо мерасад қобу. Гуфтем: «Хай, майлаш, кани шумо кунтон». Баъд моро ҳаҷ фирсондану асфалта сар кардам бачаҳо. Баъд ман ҳамина, ҳамин чиза ман ҳар рӯза, ҳар рӯз аз худи Арабистон истода, ба воситаи ҳамин вай ҳоли телефони мобилӣ ҳамин ман тамошо мекардам. Аз ҷумла як маротиба раиси шаҳра мо Абдухолиқ Холзода, ман аз Арабистон истода дида хурсанд шудам, ки ҳамин одам бел гирифта, ҳамун ҷои ноҳамворӣ, ҳамун асфалт ҳамвор кардасам. Мо ҳама сарфароз шудем, омадем, ки кӯчамо гулгулшукуфон, мисол, кӯчаҳо асфалт карда, ҳама бачукаш хурсанд. Як рӯз ба ҳамин кӯчи мона шахсан ҳамон 100-та бачаҳои велосипеддор ҳай мекунад, мегузарад, ҳамин аз шодӣ хурсандишон ҳамин чиз, ки ҳамин чиз мешудааст. Ба ҳамин акун вай мегум, ба забони рус шудам, инициативи ҳамин фарзандҳои мо кити ҳамин мардум бедор шуд, ҳамин бедор шуд. Ман ҳамин сола сол дар ҳамин ҷамоат деҳоти Моғиён, яке аз ҷамоатҳои калонтарин ҳамин ҷамоат деҳоти Моғиён, 21 километр қариб асфалт шуд, то кӯчаҳое ки майда ҳасту, мисол, хонаи ҳами одам медарод, то ҳам дари дарвозашонам кардам. Ҳамин хел мардум бедор шуд, ҳамин кор кард. Ҳозир ман чӣ хел дуни ҷамоатамон мегирам, чӣ хел Панҷакент фарқ надорад. На мошина монда мешавад, на, мисол, суфта мешавад, на як чиз иваз мекунед. Ба ҷои як сол валиш кардам, мумкин ки ҳаваи 10 сол валиш кунем ё 5 сол валиш кунем. Ҳамин хел оботӣ чизи нааст. Ҳамин корро бачаҳо иқтидом гирифтам, кардам, худо шукр, шудааст. Ҳамин ҷамоат деҳоти Монба бисёр навигариҳо шуд. Ду маротиба мактаб сохтам бачаҳо, якта нӯҳ синфхона сохтам, нӯҳта синфхона, бо якта панҷта синфхона шуд. Ҳамин сол рафта, мисол, раиси шаҳра мою, президенти Академияи илмҳо омда кушодам. Ва пешнанкиша бо Академияи илмҳо Фарор Раҳимӣ омда кушода буданд. Ҳамин чизо ободӣ шудааст. Стадион сохтасанд бачаҳо ҳозир моғам ба ин ҳамеш бедор шуданд. Ҳам бачаҳои ёш, ҷавонон бедор шуданд. Ҳозир мо нагуфта аллакай аслан ваи мамлакати хориҷӣ аз Русия истода худошон через ҳамин телефону мисол группаи вай маблағ партоӣ карда, банк гирифта, ҳамкор каросанд. Қабристонро обод карданд. Стадиони мо ҳозир уже стадиони калон дар ҷамоати худи деҳаи худи мо сохтан бачаҳо шудааст. Як ҷое ки санлоқ буд, дайро мегузашт, ҳамона як лабаша иҳота карда, бетон карда, маҳкам карда, ҳамона вай карданд. Стадион сохтанд. Аз Россия сеткаҳои ҳамин гирди стадион бикишидига ора бачаҳо 4 метри баландиш, 190 метр ҷоя маҳкам карда, дар ончо стадион карданд бачаҳо. Ҳамин ҳамеш фоидаи ҳамин мардум, фоидаи халқ. Беҳтарин дастоварди инсон нақш гузоштан дар таърих ва ҳидоят ба корҳои нек мебошад. Ҳоҷи Мурод кайҳо боз бо амалҳои хайру савоб, дасти ёрӣ дароз кардан ба шахсони камбизоат, маъюбони, пирони барҷумонда ва беморон бо муҳаббати мардум сазовор аст. Дар асоси дастуру супоришҳои Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлати Ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ҷумла дар ҷамоат деҳоти Моғиён аз ҳисоби соҳибкорони ҳудуди ҷамоат, шахсони саховатманди деҳаи Пишти Қӯрғон, аз он ҷумла Юсуфу Муродқул, бисёр ободиҳо шуда гузашт, ки аввалин иқдоми бардоштии ин шахс ин мунфарз кардани роҳи деҳаҳо. Бори аввал дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Моғиён соли 2023 дар масофаи 1 километр роҳи байни деҳаи Пиштакӯ мунфарз карда шуд. Аз ин дастгирии ин шахс аҳли ҷамоати деҳоти Моғиён тасмим гирифта, зиёда аз 20 километр роҳро ба мунфарз карда ба итмом расониданд. Ба ғайр аз ин, дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Моғиён ин шахси барӯманд якчанд иншоотро сохта ба истифода доданд. Аз он ҷумла дар ҳудуди ҷамоат гармхона ба миқдори 6 содиқ 0,6 га ва кӯмак ба шахсони ниёзманд, ки дар арафи ҷашни истиқлоли давлати Ҷумҳурии Тоҷикистон, иди Наврӯз ва якчанд идҳое, ки дар шуда гузашт, ин шахс ба онҳо кӯмаки моддӣ ва маънавӣ расонданд. Аз он ҷумла ба роҳе, ки байни деҳаи ҷамоати деҳоти Моғиён ва Дуоба, шоҳроҳи Панҷакент, ҳар сол ба миқдори на кам аз 10 000 сомонӣ кӯмак менамояд. Дар умум гӯем, агар Ҳасанов Муродқул дар соҳаи маориф ва дар соҳаи тиб соли гузашта дар деҳаи Пиштакӯ бо фарзандонашон, бо ҷаҳнонашон синфхонаҳои иловагӣ сохта ба итмом расонда ба истифода доданд. Ба ғайр аз ин, ба беморхонаи минтақавии ҷамоати деҳоти Моғиён соли гузашта бисёр кӯмак карданд. Зиёда аз 1000 сементблок гирифта доданд, ки бо сементу вяз устоҳое таъмин намуданд, ҳамонро ба ремонт карда ба итмом расондем. Ба ғайр аз корҳои ободонии он шахс ба маъюбон ҳар ҳафта кӯмакҳои моддӣ ва маънавӣ мерасонанд. Оилаи ин шахс яке аз оилаҳои беҳтарини ҷамоати деҳоти Моғиён ба ҳисоб рафта, фарзандони кас ҳамашон дорои маълумоти олӣ ва дар оиди хизматрасонӣ ба аҳли ҷамоат бисёр манфиаташон бисёр мерасад ва хусусан дар фарзандонашон дар соҳибкорӣ машғуланд, духтаронашон дар соҳаи тиб кор менамоянд. Худашон ҳамчун соҳибкор ҳама вақт дар бари халқ истода, дар бари ҳамин аҳли ҷамоат истода, кӯмакшон ба аҳли ҷамоат мерасад. Чӣ тавре ки аз ҳолномаи Ҳоҷи Мурод огоҳӣ пайдо кардем, ӯ хатмкардаи муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 8 деҳаи Пулигирдоби ҷамоати деҳоти Моғиён аст ва ҳамавақт ин даргоҳро барои худ чун даргоҳи муқаддас меҳисобад. Яке аз ин соҳибкорони муваффақе, ки имрӯз дар ҷамъият мавқеи худро гузоштанд, Юсупов Мурод мебошанд, ки хаткардаи муассисаи мо буда, ҳоло бо ҳамроҳии фарзандони худ дар муассиса бисёр ба мо кӯмак мекунанд ва омода аз ҳолу аҳволи муассиса, аз таълиму тарбия ва аз ҳоли ва омӯзгорони худ бохабар мешаванд. Ман ҳамчун сарвари муассиса ба ҳамин хел шогирдоне ки аз ҳамин муассиса баромаданд изҳори сипос намуда, ба онҳо дар ҷодаи корҳояшон муваффақиятҳои беназирро мехоҳам. Аз овони кӯдакӣ худро ҳамчун шогирди арзанда бо хислатҳои нек ба назди устодон муаррифӣ менамуд ва ҳамсабақонаш бошанд аз ӯ ифтихор доранд. Соли 1978 дар мани ҳамин синф ҳамроҳи ҳамин ҷӯри мо гӯем Юсупов Муродҷон дар як парта шида ҳамаҷа таҳсилро ба итмом расондем. Ана Юсупов Муродҷон дар ҳамин солҳои бачагӣ хеле як шахси ана ба маърифаттари ҳамин синфамо буданд. Ана дар ҳамин чоруминои мактабӣ хеле иштироки хуб доштам. Ана аз ҳамин солҳо ин ҷониб ман бо ин кас ҳамкорӣ дорем, ана рафту омад дорем, хонаи якдигар бо ҳурмати эҳтироми якдигарро ҳамеша ба ҷо оварда то ҳамин вақт омадем. Хизматҳои барои рушди кишоварзиву сохтумон кардааш аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент қадрдонӣ карда шудааст. Мо ба соҳибкор Ҳоҷимурод Юсупов дар корҳои оянда барору комёбиҳои нав ба нав таманно дорем.